наврӯз ҷашни бостонии мардуми эрони табор аз ҷумла тоҷикон аст, ки дар оғози фасли баҳор ҳангоми баробаршавии шабу рӯз дар оғӯши табиат бо тантана ҷашн гирифта мешавад. чун анъана дар доираи таҷлили наврӯз бозиҳои бачагона ҳам барпо мегарданд. аксари ин бозиҳо фақат хоси наврӯз нестанд. бегоҳӣ дар деҳот ва музофот пушти дарвозаҳо бозӣ кардани бачаҳо як падидаи маъмулӣ аст, аммо дар наврӯз бозии бачагон шукӯҳи хос дорад. шаҳри истарафшан, қалаи муғ, сайри наврӯзии бачагон ва наврасон одатан дар ин мавзеи бостонӣ мегузарад. пеш аз сайр як гурӯҳ бачаҳо бо сарвари ғайрат бодбарак месозанд. бодбаракбозӣ, ки миёни бачаҳо бо номи лаклакпаронӣ ё лаклакбозӣ маъруф аст, бозии хеле қадима мебошад. ин бозӣ дар байни бачагони шимоли тоҷикистон бештар роиҷ аст. лаклакпаронӣ ҳам қабл аз ин ки ин як ҷанбаи намоишӣ дорад ва ҳама онҳоро дида дар ҳаловат мешаванд, завқ мебаранд, решаҳои асотирӣ дорад. чунки дар фарҳанги мардуми тоҷик лаклак ин паррандаи хушфол ё некфол аст. ин лаклакҳое ки парронда мешавад, бозӣ карда мешавад, яъне ҳамон бодбаракҳое ки ҳастанд, инҳо таҷассуми лаклакҳои табиат ҳастанд. ба ҳаво парвоз додани онҳо баҳорро як нав башорат медиҳанд, мужда медиҳанд ба атрофиён ки омодагӣ гиред ки баҳор омаду наврӯз омад. бо баланд шудани садои карнай сайри наврӯзии бачаҳо дар қалъаи муғ оғоз меёбад. ин ҷо барномаи омодашудае нест ва дар интихоби бозӣ бачаҳо озоданд. аммо чун анъана бачаҳо ва духтарон либоси озодаву рангин ба бар мекунанд, чунки либоси зебо пӯшидан ин суннати наврӯзист. чилакулов бозиест ки сабқат дорад. ду гурӯҳ бозӣ мекунанд. гурӯҳи чӯбро бояд дур партояд ва дигар гурӯҳ чӯби партофташударо ба нишон расонад. гурӯҳе ки чӯбро ба нишон расонида метавонад ғолиб ҳисоб меёбад. ва аз ҷиҳати дигар гирем, ин бозиҳо боз ҳам аз замони қадим ки анъана шуда омаданд, дар қадим бо мақсадҳои гуногун ташкил мешуданд. масалан ҳамин бозии чиликбозӣ ки ё ликбозӣ мегӯянд ё чиликдангал мегӯянд, бо як чӯби ҳудуди 40-50 сантиметраи ва як чилики хурд, чӯбчаи хурд бозӣ мешавад. ва тавре ки мутахассисон, муҳаққиқон инро қайд карданд, дар замонҳои пеш бачаҳо барои ин ки шамшербозиро аз худ кунанд, бештар бо ҳамин машқ мекарданд. бозиҳои наврӯзӣ ду навъ мешаванд. бозиҳое ки дар он сабқат аст ва бозиҳое ки мақсадашон танҳо фароғат мебошад. унсури сабқат дар бозиҳое ки бачаҳо иҷро мекунанд бештар ҷой дорад. бозиҳои духтарон бештар фароғат аст ва сабқати ҷиддӣ дар он ҷой надорад. бозии дигар ки дар айёми наврӯз бештар ба назар мерасад, сангчилбозӣ, сангчабозӣ ё ҳапакбозӣ ном дорад. ин бозиро духтарон бо 3, 5 ё 7 сангча якхела иҷро мекунанд. шарти асосии бозӣ
дар як замон сангеро ба ҳаво партофтан ва аз замин сангчаҳои дигарро гирифтан аст. дар сурати афтидани сангча ё таъхир барои бардоштани сангҳои дигар бозингар бохт мекунад. бандпарак имрӯзҳо аз маҳбубтарин бозиҳои духтарон аст. бандпарак метавонад ин хоси халқҳои гуногун бошад, чунки аз болои банд ҷаҳидан дар ҳама ҷо буд. Аммо устод Айнӣ ки дар ёддоштҳо ишора мекунанд, дар Бухоро масалан бандеро аз ду тараф ҷавонҳо дошта месуданд ва дигарҳо аз дур давида омада аз болои он меҷаҳиданд. инчунин аз шохаҳои дарахтон аз маҷнунбет бурида ба худашон духтарҳо банд устувор соз мекунанд ва бо он бозӣ мекунанд. ин як чизи танҳо омадаи имрӯз нест. ҳангоми тамошо ин бозии шавқовар хеле осон менамояд, аммо иҷрои он аз духтарон маҳорати хос металабад. тавре мо шоҳид гаштем, ҳар ҷо ки наврӯз ҷашн гирифта мешуд, духтарон ҳатман бо шавқ бандпаракбозӣ мекарданд ва диққати атрофиёнро ҷалб менамуданд. ғайрат бо бачаҳои дигар ҳанӯз ҳам бо ҷиддият бодбараксозӣ дорад. тавре мо шоҳид шудем, бодбарак қоидаи махсуси сохтанро дорад ки ин бачаҳо онро хуб медонанд. лаклак ё бодбаракро аз коғази росткунҷа шакл ва парахаҳои чӯб месозанд. парахаҳоро аз чор тараф дар коғаз ба шакли диагонал мечаспонанд. ду гӯшаи болои чӯбро ба шакли секунҷа дар маркази коғаз мебанданд. аз ду гӯшаи чӯбҳои поён ба ресмонмато ё пахтаҳоро пайваст карда думи бодбаракро месозанд. лаклакбозӣ бозии бачагона аст ки аз бачаҳо чолокӣ, ҳунармандӣ ва сабру тоқатро металабад. бачаҳое ки дар сохтани лаклак ё бодбарак моҳиранд, соҳибэҳтиром ҳам ҳастанд. инро мо мушоҳида кардем. гузашта аз ин, бачаҳои истарафшан байни худ дар лаклаксозӣ ва ё лаклакпаронӣ сабқат доранд. бодбаракро ҳангоми вазидани боди мусоид парвоз медиҳанд. бачаҳо онро аз поин идора мекунанд ва баланд парвоз кардани бодбарак нишони ҳунармандии шахси лаклаксоз аст. ин бозӣ аз нигоҳи агар равоншиносӣ гирем, дар бачаҳо мустақилиятро эҷод мекунад. бачаҳоро ба ҳунармандӣ водор мекунад ва мояи ифтихорам мекунад. худи ифтихор кардан дар анаму синни соли бачаҳо як даврае аст ки онҳо шахсият месозанд ва тавассути анами ифтихор кардан онҳо як нав мавқеи иҷтимоии худро дар муқоиса бо он бачаҳои дигаре ки аз уҳдаи он ҳунар намебароянд, як нав барои онҳо боис мешавад ки мақоми онҳо андаке боло шавад.
خب لکلک هایی که به طریق سنتی ساخته می شوند آنها آرایش کمتر داشتند و امروز ها ما می بینیم که خیلی آرایش ها بیشتر در آن راه یافته است. البته این نوآوری است و باید گفت که بازی های بچگانه هم همچون پدیده زنده جمعیتی فرهنگی حتما در انکشاف هستند، در رشد هستند. و نکته دیگری که باید ما قید کنیم این بازی فقط خاصی بچه های هم نیست. جوانان 30 سال گوناگون هم به تماشا می آیند، به ذوق به آنها کمک می کنند، حتی برای خردترکان می سازند. کلان سالان هم همچنین، چون که آنها هم در زمان خود بچه بودند، در زمان خود به هوس بازی می کردند و امروز آنها وقتی که کمک می رسانند، وقتی که دستگیری می کنند، این چنین معنا دارد که آنها توسط این رفتاری خود عنعنه فرهنگی رو، عنعنه اجتماعی رو ادامه می بخشند. آنها عنعنه رو دستگیری می کنند تا که عنعنه از بین نرود. وقتی که ما به این نوروزگاه آمدیم بچه ها بین خود درباره لکلک عظیمی حرف می زدند و آوردن آن را انتظار بودند و اینک بادبرک عظیم هم آورده شد. این بادبرک را جوانان ساختند. حالا آنها بین خود مشورت دارند که چگونه بادبرک را پرواز دهند. بادبرک عظیم را باید چند نفر از پایین اداره کنند، چون که شدت باد سخت است و مقابل آن ایستادگی کردن کاری سهل نیست. در ابتدای عصر 20 از جانب مردم شناسی روس اندریف در کتاب او تاجیکان وادی خوف با نام سربازی هست. سربازی عیناً همین لنکه بازی است و اشاره می شود که از بین مردم چین توسط اویغورها به مردم بدخشان راه یافته است در عصر 19. اما بعضی محققان با این عقیدند که چون لنکه بازی است از کلمه لینگ است، این با لینگ بازی کردن است. بعضی ها میگن از کلمه لنگ است. هنوز کسی به اثبات نرسانده است که این خواستگاه این برآمدگاه این کجا است و کدام اصطلاح مثلا قدیمی تر است و اصلی است. اما ما گفته میتونیم که در بین مردم تاجیک این عنعنه تقریبا 2 عصر این جانب هست و این عنعنه تاجیکی شده است. میان بازی‌های با بچه‌ها خاص دستخوابانی خیلی معروف است. این بازی است که بچه‌ها قوه می‌آزمایند. اکثراً تماشابینان این بازی هم بچه‌ها هستند. داور به آنها قاعده درستی خوابانیدن دست را می‌آموزد تا که هنگام زورآزمایی دست‌ها ضرب نخورند.
дастхобони бозиест ки сабқат дорад ва бештар хоси наврасону ҷавонон аст. бозиҳои бачагона барои бачагони синни соли ҳудуди аз ҳамин 7 сола то 15 сола хеле ҳам муфид аст, чунки як даврае аст ки онҳо шахсият месозанд, дар байни гурӯҳ мустақилиятро эҳсос мекунанд, дар даста ё дар тим бозӣ карданро меомӯзанд, ҳамдигарро дастгирӣ карданро меомӯзанд. Масалан, бозии бандкашӣ ҳамин тавр аст. Бозии гурӯҳӣ аст ки ду даста шуда ҳама як мақсад доранд ки дастаи мо пирӯз шавад. Яъне иттиҳоду ҳамдастию шарикиро дар байни бачагон эҷод мекунад ва ҳатман ин як сабқат аст, мардонагиро талаб мекунад, намоиш додани мардонагию ҷасоратро талаб мекунад. бозии духтароно мо зиёд дорем, аммо он бозиҳое ки дар айёми наврӯз бозӣ мешавад, пеш аз ҳама ин арғончаксаворӣ аст. бозии арғончак қоидаи муайян надорад, яъне инҷо сабқат нест. арғончаксаворӣ бештар саргармӣ асту шуғл аст. албатта барои духтарҳо калонсолон, падарон, бародарон арғамчинро дар шохҳои дарахт мебанданд, дарахтҳои баланду шохҳояш бузург. ҳар ҷо ки арғунчакбозиро мушоҳида кардем, дар он ҷо ҳатман кокулбофӣ ҳам буд. мӯи сар бофтан ин як нав иртибот мегирад, як нав шабоҳат аст ба анамун кокулакҳои дарахтон. ва ҳатто анъанае ҳам буд ки духтарон аз ин шохҳои дарахти маҷнунбет бурида барои худ як чамбарак месохтанд ва ба сарашон мегузоштанд ва номи инро калаколок мегуфтанд. ин бозӣ ҷанбаҳои эътиқодию асотирӣ ҳам дорад. дар гузашта ақоиди мардум чунин буд ки вақте ки дар арғончаксаворӣ кунед, агар гуноҳҳо мерезанд, яъне пеш аз наврӯз мардум кӯшиш мекунанд ки гуноҳҳо ба тариқи гуногун рехта шаванд, яъне аз гуноҳҳо пок шаванд. аз болои оташ меҷаҳиданд ки оташ гуноҳҳоро сӯзонад ва бод ҳам дар баробари чор унсур ҳамин хел як хусусияти пок кардан доштааст. ва барои ҳамин пештар на танҳо духтарон, балки ҷавонзанҳо, арӯсҳо ҳамин гуна арғончаксаворӣ мекарданд ва онҳо тавассути ин бовар мекарданд, эътиқод доштанд ки гуноҳашон рехта мешавад. چمن رسته رسته سومن گل چه بسته چی نازک تمنایش روادا شکسته. شکسته به این طرفش بازی تخمجنگ بازی خیلی قدیمی است. از اون دورانی که انسان ها مرغ رو رام کردن، مرغ وحشی رو یا تخمش رو مثلا استعمال میکردن، از اون زمان ها شروع شده است. چون که این ضرورت طبیعی است که تخمی که مثلا جوشانیده شد اون را شکستن لازم می آید
و از همون عادی‌ترین از خاندان‌ها شروع شده این چیز به یک مسابقه یا برای یک بازی تبدیل یافته است. و اما تخم در ایام نوروز، در جشن نوروز موقع خاص دارد. در سفره نوروزی تخم مرغ می‌گذارند. تخم این رمزی آفرینش است، برکت و باروری است، رمزی نسل دهی است. البته بچه ها از اون شرح‌های اساطیری و اعتقادی آنها بیخبر هستند. برای آنها همون سبقت مهم است، سرگرمی و شادی و فرح مهم است. جان بیار جنگا کنیم. یه نشکا شکست شکست زیاد محمد نشکا زنا تخمی شکار میگیرم بیا جوره تخم جنگا بیا аксар бозӣ як навъ тақлид ба зиндагии калонсолон аст ва орзуи кӯдакон дар бозӣ таҷассум меёбад. бозӣ модели зиндагии ояндаи бачаҳо ҳам ҳаст. онҳо дар пеши худ барои ғолиб омадан мақсад мегузоранд ва барои амалӣ шудани мақсад талош мекунанд, ки ин аз манфиат холӣ нест. تخمی خود از شکار دومانه شکار تخمه ولی با محمد نموقع تفخر میزنی дар радифи рушди технология ва ба миён омадани бозиҳои компютерӣ, бозиҳои наврӯзии бачагон мавқеи худро аз даст медиҳад. гарчанде ки бозиҳои анъанавии наврӯзӣ бо бозиҳои навини технологӣ рақобат карда натавонанд ҳам, самимият ва табиӣ будани онҳоро бозиҳои замонавӣ надорад. дилхушиҳо ва бозиҳои наврӯзӣ баёнгари он ҳастанд, ки бачаҳо ҳам як ҷузъи табиатанд ва тавассути ин бозиҳо иртиботи онҳо бо табиат бештар мешавад. дар оғӯши табиат бозӣ кардан, зебогии муҳит бачаҳоро ҳам тарбият медиҳад ва ҳам рӯҳбаланд месозад. نوروز مبارک باد که در خاک ما تاجیکستان ما رسید نوبتی دور و دوران ما به نوروز رسید مبارک بهار به نوروز رسید مبارک بهار به امروز رسید مبارک بهار اینا خوشوری کن انجا یک قوت انجا که بافته نه؟ اما بافته بازی تو در هر انجمن خوش آمدی نوروزی من نوروز شد و نوبه‌ای خوش رنگ برآمد بابا و تماشایی دفول چند برآمد قربانی هوا جنبان کردن پرواز مرغ دل من از قفسی تنگ ҳангоми иҷрои ин бозиҳо ҳамоҳангии миёни бачаҳо ва табиат ба вуҷуд меояд. ин хусусияти бисёр муҳими бозиҳои наврӯзӣ аст. бозиҳои техникӣ бошанд, дар оғӯши табиат аҳамияти худро гум мекунанд. ҳикмати бозиҳои наврӯзӣ ҳам дар ҳамин аст.